салом алейкум духтарако, ина посилкаи дигари мо омад аз Корея. 10 ҳафта пас духтаро мерасад. дафъаша ки шуда бидем нишанекшон мебинем ки чиҳоро мо идафъа заказ кардем. неки хубиш дар чия ки кам бора заказ мекунӣ, тез меояд. Хеле ранге ки мисоли як муждак хеле нестай. Как обычно, хеле распаковка метавонам гуфтани будам. Вай доранко, вай карданшо яхтера. Бора мегирем. И дафъа мо чи заказ кардем духтаро. Ина и жевательный кальций, и уже триактивный кальций духтаро. Триактивный кальций дар составаш нигоҳ кунед чӣ дорад. Кальций дорад, магний дорад, и ҳам витамин D дорад, витамин К дорад, бо плюс 3 витамини дигар дорад. Ин и одамое ки уже синни солшон рафтагиаи духтаро, барои ҳама одамое бениҳоят чизи хубай. Синни солот мерава уже лозими чизай да. Ана иш духтаро баъд дафъа заказ карда бидем. Ина дафъаш бо и жевательный кальций духтаро. Видаин и кальцикати и кальций. Ина ҳардаш ранги як хеле нархаш чӣ мега як хеле неки калону майдаҳай. Ина и одамое ки илакай синни солшон рафтаги и бошад и ай кӯдак камтар ҷашқатшне ай кӯдак то одами калонсола хӯрда метавонад. Ина ами состави ҳардаш қариб ки духтаро як хеле коробкашам як хеле дидастена. Нигоҳ кунед. Расторопша заказ кардем. Расторопшара медонед ки барои ҷигарай одамое ки ҷигаршон касалай бемалол метавонанд духтаро заказ кунанд. Ай расторопша духтаро 2 дона заказ кардем. И аллакай ҳамаш заказай духтаро. Ино ҳамаш заказо Тоҷикистон мераванд, баъд як намудаш Сибир меравад духтаро. Ина иҷода заказ кардем. Сопалмето барои мардако мисоли гап асосан синни солшон меравад, баъд барои простатит одамое ки шамол задагиянд и асосан барои мардако бисёр чиёда давои насиб карда бошад бо хай гап мезанем. Ирамак шода наметавонам духтаро, барои ки ино ҳамаш мисоли гап вай омадагиянд. Чӣ мега заказ омадагия. И дафъада духтаро ина как обычно турмацин аллакай маълумай барои устухонҳо, хиршиёи пой, одамое ки почашон дар мекунад, стумуҳрашон дар мекунад, грижа доранд духтаро. Дар ҳар вай мо дидаистем ки турмацин ҳастай духтаро. Турмацина зиёда аз 5 та заказ карда намешавад. Ин дафъашда мо духтаро 3 дона заказ кардагем. Касе да лозимай аллакай як таша фурӯхтем, 2 та ҳастай. Як таша фурӯхтагие, 2 та ҳастай. Касе духтаро дар кор мешавад, ина бемалол метавонед заказ кунед. ҳозир иш духтаро вай меравад, Сибир меравад, инош Тоҷикистон мераванд, якташ Москва меравад духтаро. Аллакай и буру фурӯхтагием фақат мондагие тоқа ва тоқа турмацин духтаро. Касе да дар корай хай успед намекунӣ, бо мегиранд, тезда мегиранд. Касе да лозим бошад бемалол метавонед нависен. ҳозирашда наличи ҳастай. Ино дигарош нестай. Агар дар кор бошад духтаро заказ кардагем насиб карда бошад уже ҳафтаи дигар бо бори нав мерасад. Бори нав медрояд. Касе да лозим мешавад бемалол метавонад мисоли гапкати вай кунанд, заказ кунанд.